ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. ҳурмату иззат бояд барои инсонҳо маҷбурӣ набошад. мо худамон бояд аз таҳти дил кӯшиш кунем ки иззатгузори инсонҳо бошем. падару модарро пеш аз ҳама ҳурмат кунем. бояд падарро бо баробари модар ҳурмат кунем, чунки вай баробар бо модар ба мо ҳаётро додааст. мо аҳли хонавода падарро дӯст медоштем ва ҳурматашро ба ҷо меовардем. падар низ дар ҷавоб ба мо хеле ғамхор меҳрубон буданд ва ҳеҷ гоҳ моро сари роҳ намондаанд. тамоми ҳастии ин дуньёро баҳри мо фарзандон ато кардаанд. баҳри мо фарзандон агар гӯем ҳаёти тиллоиро ҳадя намуданд, вале ҳеҷ гоҳ шикоят аз кор надоштан хато намекунам. зиндагонӣ бо падар чун тахти шоҳин будааст. бе падар мушкил, лек амри илоҳӣ будааст. умуман дар зиндагӣ мо фарзандон камбудӣ чӣ аст намедонистем. тамоми камбудии хонаро бар дӯш доштанд. калон карданд, хононданд, соҳибмаълумот карданд, хонадор карданд, вале дар айни истироҳаташон моро тарк карданд. ҳамагон ҳамсояҳо ёру дӯстон он касро хеле дӯст медоштанду ҳурмат мекарданд. ҳатто рӯзи маргашон тобуташонро бародаронашон ба сӯи манзили охират мебурданд, як рафиқашон мебинад ва мепурсад ки ин тобути кист, ки бародарони ҷураи ман мебаранд. мегӯянд ки ҳамон дӯсти ту даруни тобут аст. аз чунин ҷавоб он кас низ дилашон мезанад ва пас аз чанд рӯз хабари маргашонро мешунавем. хеле ҷавон рафтанд, чунки дар вақти зинда буданашон дар хона кам буданд, доимо дар сафар буданд, бисёр ғамхор буданд, меҳрубон буданд, дарси ибратро ба мо меомӯхтанд. хотироте ки аз падар ба мо фарзандон мерос мондааст, барои мо як ибратест, ки ба фарзандони хуб имрӯз мо аз рӯи он зиндагӣ мекунем ва ба фарзандони худ он дарси ибратро меомӯзем. чунки фақат дарси ибрату зиндагӣ баҳри мо фаровонӣ буд. боварам нест падар рафтиву хомӯш шудӣ, тарки мо кардиву бо хок ҳамоғӯш шудӣ. барои ман падарам чун намунае буданд, ки ягон маротиба гапи беҷое намезаданд. нисбати хонавода, нисбати бегонагон доимо нияти хуб ва рафтори хуб доштанд. эй падарҷонам, суханҳои ту дар ёди ман аст. ҳам ба ақлу ҳушу гӯшам панди устоди ман аст. раҳнамоиҳои ҷонбахши ту иршоди ман аст. аз ту дар ин олами эҷод бунёди ман аст. дар ҳаётат қимату қадри туро нашнохтам. хоки поятро ба чашмам тутиё месохтам. дар қудумат пардаҳои дида меандохтам. ҷони ширинро ба алфози хушат мебохтам. аз фироқат сӯхтам. эй қиблаи олиҷаноб, орзу дорам ки бинмоӣ ҷамолатро ба хоб. аз мани озурдахотир ҳеҷ гоҳе рӯ матоб. самеи қалби хазинам доимо дар печу тоб. каъбаи мақсуди ман, эй қиблагоҳи меҳрубон, масканат бодо ҳамеша дар биҳишти ҷовидон. падар ишқам, падар ҷонам, падар ҳам нури чашмонам. падарҳоро ҳурмат кунед ва ба қадрашон бирасед. аллоҳи меҳрубон ҳамаи падаронро раҳмату мағфират кунад. вақте падарон ҷавон аз дуньё мераванд, ҳамаи армонҳои дилашонро таги хоб бо ҳам мебаранд. аз ин рӯ ба ҳама гуфтаниям, ки он падару модароне ки ҳоло дар ҳаёт ҳастанд, ба қадрашон бирасед. боқӣ ҳама дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед.